ширкат барои ҳавасманд гардонидани кормандон тӯҳфаҳои беҳтарин гузоштааст. тӯҳфаҳо аз мукофотҳои пулӣ саркарда то автомашинаву зиёрати хонаи худо яъне ҳаҷ, ҳамчунин хонаи якҳуҷрага дар шаҳри Душанбе аст. ва барои ба даст овардани тӯҳфаҳои ширкат шумо ба ширкат обуна мешавед, ҳамроҳи худ боз 2 нафари дигарро мебиёред. ин 2 нафари шумо ҳамроҳашон боз 2 нафар мебиранд. ҳамин гуна кор худаш пешрафтан мегирад. баъдан шумо мебинед ки аллакай дар зинаҳои боло қарор доред ва насиб карда бошад ин тӯҳфаҳо насиби шумо мегардад. боз ҳам такрор мекунам, барои маълумоти пурра дар бораи ширкат фаҳмидан марҳамат рақамҳое ки дар экран ҳаст нависед, ба шумо мефаҳмонанд. Достони азиз, ман ҳозир сковородка, кастрюлька ма я намуд средства қати тоза мекунам, средства ки худам тайёр мекунам. Собуни ҷомашӯвӣ, қати содаи хамир, мисол ами карсона кастрюлькада меҷӯшонам. Кадоме ки ягон намуд средство қати тоза мекунад, шумо метавонед ки тамошо накунед. Кадоме ки мехоҳад тамошо кардан, марҳамат тамошо кунед. И сковородкаи ман, и пуштш натарсе. Бачаи ман тез котлет мепаза. баъди котлет пухтанаш анам хеле мешава, уже ман 2 моҳ мешава ира. хеле ҳама хеле мешӯем, ай хел тоза кардагӣ нестам. ё ҳама рӯғана бо иш. ё ҳама сковородкое ки ман бисёр истифодашон мебарам, ҳамава. ё ҳама рӯғана. баъд чӣ хеле ки гуфтам, ба фикрам ки нишонам додагим. Сковородкаи блинчик пазагмай. Бачаи димгим бисёр блинчик мепаза. Ростшавгӯ ман ёд надорам кай блинчик пухтанма. Фақат бачаам мепаза. Ишам инам хе медозем. Агар биғинҷа ишам мемонам дуруни ами карсонда. Ба и кастрюлькаи дигарида бо анаи кастрюлькаи майдака. Кастрюлькаи майдака намехе. Ижорам меҷӯшонем бо иш. ва дӯстони азиз, иҷа ман чӣ гуфтам? инами собуни ҷомашӯвиайко хазаи сивини маллака аями тёркам хе гузарондум. ай тёрка гузарондум. ба анаҳа сода пишивая сода тамом. анамида чиза мо да ҳамин кастрюлка мемонему. хай инами 1 соат бисёри 1 соат меҷӯшанд. 1 соат пас ягон чӣ мегирӣ, овқатӣ мешӯӣ тамом. хай то ахири навор бо мо бошед. иншалло ки навор бо шумо да маҳқул мешавад. ина дӯстони азиз, орехтон ой ҷӯшак ай водопровод. ана кози мо собунои ай тёрка гузарондагимона намихе медозем. содаи хамир медозем. Tamam. Ana akı. Nim saat pes nasip inşallah. Bu nişon metim ki çıkalışıdan. Dostum aziz.
دوستان عزیز یک تاشا گرفتم شوشتم. بعد یادم زد که باید من نوار کنم. اما که ایشه اوزه نشان میدیم. اینا دوستان عزیز сковородкаи ҷазирбодум тоб тоза шуда. И каструлкаҳо тоб тоза шуданд. Диёмамухе. Дӯстони азиз, тоб тоза шуда. Блинчик пазаки бачаҳо. Намука тоза шуд. И сковородкаи дигари. Дурунаш амака тоза шуд. Берунаш тоб тоза шуд.